намоишгоҳи аксҳои Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳамкориҳо дар Тоҷикистон. беш аз 100 акс ба маърази тамошобинон гузошта шудааст. ин намоишгоҳ бахшида ба 30-солагии фаъолияти ин созмон дар Тоҷикистон ва Рӯзи Созмони Милали Муттаҳид бахшида шудааст. бо ҳукумати Тоҷикистон мо роҳи дуру дарозро тай кардем. мо ҳамкориҳоро аз расонидани кӯмакҳои башардӯстона оғоз кардем. Созмони Милали Муттаҳид дар имзои созишномаи сулҳ ва ба ватан баргардонидани гурезаҳои тоҷик ҳам саҳми арзанда дорад. Артур Ван Дизен, роҳбари намояндагии хазинаи кӯдакон дар Тоҷикистон, таъкид мекунад, ки дар 30 соли фаъолияташ Созмони Милали Муттаҳид $1 миллиард дар тарҳҳои мухталиф дар дохили кишвар сармоягузорӣ кардааст. ва мо кӯмакҳои худро давом медиҳем. дастовардҳои асосӣ, масалан дар соҳаи тандурустӣ ва маориф ба назар мерасанд. кӯдакони зиёд то ин дам ба эмгузаронӣ фаро гирифта шуданд. афроди бештар ҳоло дастрасӣ ба тандурустӣ доранд. кӯдакони зиёде ба таҳсил фаро гирифта шуданд. шиддати камбизоатӣ ҳам камтар шуд. умед дорем ки ба пешравиҳои зиёд ноил мешавем. дар баъзе аз деҳаҳои дурдасти Тоҷикистон занон ва кӯдакон ҳангоми ҷустуҷӯи хидмати омӯзишӣ ва беҳдоштӣ бо мушкилоте мувоҷеҳ мешаванд. Созмони Милали Муттаҳид расидагӣ ба ин масоилро дар ҷомеаи Тоҷикистон дар авлавият қарор додааст. Зарина Уроқова, иҷрокунандаи вазифаи раҳбари Созмони Милали Муттаҳид занон, мегӯяд, дар баробари пешравиҳо баъзе масъалаҳое ҳаст, ки ҳалли худро талаб мекунанд. масъалаҳои занон бисёр ҳастанд. яъне чунон ки дар боло қайд кардам, ин масъалаҳои ҳаматарафа, ҳамаҷониба мебошанд. ва мо албатта ба як дараҷаи муайян расидан ва ба мақсад расидан якрӯз дурӯз нест. яъне ҳоло нақшаҳои зиёде аст, ки ба занон дар сатҳи маҳал кӯмак расонем. чунон ки шумо мегӯед бунгоҳҳо таъмин дода шавад, занон аз ҳуқуқи имкониятҳои худ бохабар бошанд. барномаи озуқаи Созмони Милали Муттаҳид ҳоло ба 2000 мактаб ва 500 000 хонандаи аз синфи 1 то 4-ро бо ғизои солим таъмин мекунад. ҳамарӯза мо ба кӯдакон ғизои гарм медиҳем. дар ҳоли ҳозир дар Тоҷикистон 21 оҷонсии Созмони Милали Муттаҳид дар самтҳои гуногун кору фаъолият мебаранд. аксари ин оҷонсиҳо дар солҳои 90 ба Тоҷикистон омаданд.